Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. از 1 ноябр патент дода намешавад. Патент метиян. Ака 17 сола боши, документ надошта боши, депорт мекунан. Аблава кай буд мешава. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. Тамошобинони азиз, шахсиятҳое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, силкаи сарпарасти канали мо Пари-матч дар комментария закрепит кардагиай, бодороен регистратсия кунед ва соҳиби 30 сомон бонус мешавед. Дар ҳоле ки регистратсия кунед ва да балансон агар 30 сомон партоен. Як ахборот ба шумо пешниҳод мекунем ва дар давоми видео саволотона мехонему ҷавоб мегардонем. Ахбороти мо тааллуқ дорад ба муҳоҷирони меҳнатӣ, яъне шахсиятҳое ки аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон маблағ интиқол мекунанд. Интиқоли пул аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон боз ҳам осонтар карда мешавад. Барои интиқоли пул ба корти миллӣ танҳо рақами дорандаи корт ва маблағи лозим барои интиқол муҳим асту халос. Яъне бисёри муҳоҷиро ҳамин чиза медонанд ки аз Федератсияи Россия ба корти миллӣ, махсус ба картаи Душанбесити хеле душвор буд пул гузаронидан, вале айни ҳол системашона ҳамихе карданд ки танҳо аму рақами болои картана мезанен ва маблағи рӯи мекардагитона мезанен пла интиқол метиҳен. Дигар ягон мушкилӣ нестай ба мисли пештара. Ва ёдовар мешавем ки корти миллӣ низоми пардохтии тоҷикӣ мебошад ва тақрибан 3 сол мешавад ки аз сӯи Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон роҳандозӣ шудааст ва айни ҳол ба ихтиёри Амонатбанк гузошта шудааст. Бародарони азиз, чӣ хеле ки медонед, ма конкурси шахсии хидмат гузаронидастам ва нархи билет ҳамагӣ 300 рубл. Ба 300 рубл метавонӣ соҳиби мошин ё ки телефон бошад. Рақамҳои WhatsApp дар рӯи экран ҳастанд. Дар WhatsApp бинависон коди картаи Сбербанк кароид мекунанд, 300 рубл мепартои ва иштирокчии конкурси мо мешавад. Ва шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. Исфара нависонда: салом алейкум Сорумон, ман 3 фарзанд дорам. Ҳар сеашон гражданствои Российской Федератсия доранд. Агар карантин шуда монад, метавонам бе ягон проблема омада. Ман ҳам гражданини Россияам. Бародари азиз, чӣ хеле ки тақрибан 1 сол ё ки 1.5 сол пеш раҳҳо маҳкам шиданд, парвозҳо қатъ шиданд, карантин шид дар ҳама ҷо, вале шахсиятҳое ки мисол мегирем, агар дар Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор доштану шаҳрвандии Россияро доштанд, ӯ шахсиятҳо тонистанд ки бе ягон мушкилӣ ба Федератсияи Россия сафар кунанд ва давлатҳо омада шаҳрвандои худшона аз дигар давлатҳо ба кишвари худшон бурданд. Аз инҷа бармеояд ки вақте карантин шид, ту шаҳрванде ки ҷое бошӣ, ӯ давлат барои ту кӯмак мекунад. Дорухонаи шифофармо дорӯҳои табииро ба шумо пешниҳод мекунад. Эпимедиумная паста барои хунукиҳои бадан ва инчунин дорӯҳо барои простатит ва хунукиҳои занона, равғани гули садбарг барои гардиши хунро хуб кардан ва дарди сар ва бемориҳои дил фоидаовар аст ва инчунин барои кам кардани вазни худ ё зиёд кардани вазни худ ба шумо дорухонаи шифо метавонад кӯмак расонад ва равғани сиёҳдона барои ҳама намуди дардҳо. Рақамҳо дар рӯи экран. Агар аз номи Юристиҷей муроҷиат кунед, бурда расонидани дорӯҳо ройгон мешавад. Музика нависонда: салом алейкум ака, ман зан ҳастам. Мегӯянд ки аз 1 ноябр патент дода намешавад. Барои чӣ? баъд рафтагиҳо чӣ кор мекунанд? Патент чӣ хеле мешавад? Пешакӣ раҳмат. Патент метиян, вале ҷое ки патент мегирифтанд шаҳрвандои хориҷӣ, ҳамура иваз кардагиянд. Аз 1 ноябр танҳо шаҳрвандои хориҷӣ метавонанд ки аз сахарва рафта патенти худшона дастрас кунанд. Яъне ҳамунҷа мерен, ҳуҷҷатотона пешниҳод мекунед ва баъдан дастрас мекунед. Ва ногуфта намона, шахсиятҳое ки дар Москва ва Московский област қарор доранду патент гирифтаниянд, ҳамин шахсиятҳо танҳо аз сахарва дастрас мекунанд. Маҳмуд Тоиров нависонда: акай Сорумон салом. Ака 17 сола бошӣ, документ надошта бошӣ, депорт мекунанд ай Россия. Яъне ту 17 сола бошӣ, агар аму регистратсия танҳо ба ту дар кораи тамом ва барои 17 сола аз назари қонунгузории Федератсияи Россия патент дода намешавад. баъди 17 солагӣ, яъне 18 сола кишидӣ кору фаъолият кунӣ, ягон ҷо бепатент бошӣ, дастгир кунанд, дар идҳо агар дастгирит кунанд, баъд метавонанд ки депорт бошад. Лайф нависонда: ака илтимос ҷавоб тен, ма выезду маҳкама ай Россия Беларусия рафта метавонам, агар ки тоҷик бошӣ не бародар. Беларусия махсус даромади шаҳрвандои хориҷия ба кишвари худаш айни ҳол манъ кардагиай. Анушервон нависонда: салом алейкум бародар, аблава кай буд мешава?
дар ҷумҳурии Тоҷикистон даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ 27 ноябр аллакай ба итмом мерасад. Фурӯзон нависонда: салом алейкум бародар, дар баҳор кадом синни солура ба хизмат мебаранд, яъне кадом год? Синни сол қарор ки биромад бародар баъдан аму яъне ки солаш маълум мешава ва ногуфта намонад ки даъват кардан ба хизмати ҳарбӣ аз синни 18 солагӣ то 27 солагӣ намебошад. Бисёри нафарҳо савол метиҳанд ки 27 сола бошӣ ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд ё ки не, ё савол метиҳанд ки 27 сола бошӣ хизмат барои чанд сол хизмат мекунӣ. Албатта дар вақте ки шумо 27 сола бошед ба хизмат даъват мешед ва тӯли 2 сол хизмат мекунед. Ибрагимов нависонда: брат, ному фамилияра Алиш када бошӣ, патен када мешава, 3 сол шидагӣ. Бародари азиз, мо дар ин бора фаҳм мондем ки агар дар база аму пештараи шумо рӯтона сканер кардагӣ бошанд, отпечатки супоридагӣ бошанд, ба ин ному фамилияи навтон метавонанд ки шахсияти шуморо муайян кунанд. Боз бародарони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем ба ҳамин. Ягон саволи иловагӣ боша метавонед ки дар комментария саволтона бинависонед. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.